дар саҳни муассисаи таълимии ғайридавлатии Паймон бахшида ба 28 солагии таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи кишвар машқҳои варзишӣ барои санҷиши нерӯву тавоноии ҷавонон дар риштаи сангбардорӣ ва ресмункашӣ санҷида шуд. Ҳамчунин дар дохили бинои муассиса бахшида ба ин санаи муҳими таърихӣ байни хонандагон бозии шоҳмод ва шашка гузаронида шуд. Хонандагони синфҳои болои муассисаи ғайридавлатии Паймон маҳорати тавоноии худро низ дар варзиши дастхобонӣ нишон доданд. дар толори бинои муассиса бо иштироки роҳбарияти муассисаи ғайридавлатии Паймон ва подполковники мустаъфи ҷанговари байналмилал собиқадори қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон Пуллоҷон Рофиев чорабинии фарҳанги фароғатӣ таҳти унвони ҳомии ватан манам доир гардид. дар он хонандагони синфҳои поёнӣ ва миёнаи муассисаи мазкур иштирок намуда бо барномаи омода намудаи худ таби меҳмонон ва иштирокдорони чорабиниро болида намуданд. хонандагон бо ҳисси баланди ифтихори миллӣ ва ҳамчунин худогоҳӣ ватандӯстӣ ва омода будан ба хизмати ватан модар дар шеърҳо дар суруд ва ҳамчунин гуфторҳои худ ин чизро барои ҳамагон пешниҳод намуданд. ҳамчунин ба хотири он ки пайванди ногусастанӣ байни имрӯзу дирӯз бошад бо ибтикори сарвари муассиса имрӯз дар ҷорибинии маҳфили илми адабӣ ҳамчунин сарбози ватан ширкат доштанд ки он кас аз дидаву шунидаҳояшон ва он чие ки барои насли имрӯза таклифу пешниҳод доранд андеши худро иброз доштанд. чӣ тавре ки мегӯянд ин чорабинии онҳо хотирии сарбозоне ки барои ҳимояи ватан барои барқароркунии сохти конститутсионӣ барои ҷанговарони байналмилалие ки барои дар қаламрои дигар давлатҳо ҳалок шуданд хотири онҳоро бори дигар фаромӯш намекунад ва онҳоро ба хотир меорем. бахшида ба рӯзи артиши миллӣ чорабиниҳои идона дар тамоми муассисаву таҳсилоти миёнаву умумӣ ва корхонаву ташкилотҳои давлативу ғайридавлатӣ идома дорад. гузориши Саид Мухтори Саиданвар, Наимҷон Айюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.